саволи дигар. ман гуфта 3 писар дорам. 2 писарам калон ҳаст, донишгоҳ мераванд. шавҳарам дар русия ҳаст. маро қасам дод ки агар писаронат бе иҷозати ту ба ягон ҷо раванд, ту барои ман як талоқ бошӣ. вале онҳо калонанд, гоҳо мешавад ки мераванд. ман чӣ кор кунам? оё талоқ шудам ё на? ман бародарони азиз ва гиромӣ ба тамоми ҳамин ҷавонмардое ки зан доранд муроҷиат карданем ки ҳамин шартҳои бемаънӣ намонед. бисёр шартҳои ахмақона мемонед. оё ҳамин шарте ки шумо мондин ҳамон модари бечора аз одами баромада метонад? ҳозир ҳамин давре ҳаст ки ҳамин хел шартҳо монед. шояд ки мисол модара огоҳ кунад ки ман мақсад бозор мерам, баъд аз бозор мақсад як бозора рухсатша гирифт, бо дигар ҷоҳое ки мисол хоҳиш кард унҷоҳош равад, баъд ҳоли зиндагӣ ту чӣ мешавад? чаро ҳамин хел нодуруст мақсад шумо шартҳо мемонед? шарт мемонад ки агар бо падару модарат агар ман бинам ки агар ту гап занӣ, ту бар ман 3 талоқ. ай бародари азиз ва гиромӣ, ман ба тамоми занҳо мегӯм ки барои шумо аз ҳама дар мадди аввал падару модарат места. аз ҳамин хел шавҳари бефаҳмда ҳамон падару модараш муҳимай. падару модара аллоҳи меҳрубон мартабаву мақомша баланд кардааст. ва қазо раббука алла таъбуду илла ияҳу ва билволидайни иҳсоно. худованд дар зери ҳамин ояти қуръон мегӯяд аввалан аз ман ташаккур кун, дуюм аз падар ва модарат ташаккур кун. а ту мехезӣ мегӯй бо падару модарат агар бинам суҳбат карданта ё агар хонаи падару модарат рафтӣ, ту ба ман фалон фалон талоқ. бародарои азиз ва гиромӣ, аз ин шартҳои беҳудаву бефоидаву бемаънитон даст кашем бародарои азиз. зиндагиётонат ба дасти худтон гуфти ҳамун тоҷикои мо ба дасти худат рӯи худта сиёҳ накун. ҳамин шарте ки ту мондай, агар ҳамин фарзандо бе иҷозати ҳамин модар ягон ҷо ки раванд, ин зан дигар талоқ мешавад. а дар талоқ ту медонӣ ки ту ғазаби худоро бедор мекунӣ, ту қаҳри худоро бедор мекунӣ. аз ин лиҳоз бародарони азиз ва гиромӣ, бас кирин ҳамин талоқ кардана, бас кирин ҳамин шартҳои талоқа мондана. о гап дар дунё камай? о ту дар русияи аллоҳро сипосгузорӣ кун ки ин зан бо фарзандакота маслиҳат метаву, насиҳат мекунаву, обу ноншон мекунаву, барои инҳо бо хизмат мекунаву, ту дар уҷа мақсад барои шикамби инҳо, ин бечора барои тарбия. о баръакс занг зад бигӯ бачакота худат насиҳат кун. модаршонам хоҳиш кун ки занак мақсад аку ман раи дурумон бачакоро беназорат намон. о ин гап чӣ ҳоҷате ки агар ҳаминҳо фалон шаванд, ту бар ман талоқӣ? фарзанди ҳозираро намедонӣ ки на парвои ту дора, на парвои чашм. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ҳар ки ҳамин хел шарт бемонад, занаш талоқ мешавад. дар байни ду бародар муноқиша мешавад. бародари калон ба сӯи бародари хурдӣ мегӯяд агар ман пеш аз ту зан гирам, ҳамон зан ба ман 3 талоқ. то ҳол ҳар ду бародар зан надоранд. бародари калон метавонад ки зан гирад ё на? инам як шарти аблаҳона. бубинед, ҳозир аҷиб шидааст. ҳозир як бепарвоӣ шидааст. дар мо ҳозир аз ҳамада оддитарини қасам валлоҳие ё худо бизанам, як қасами оддӣ шидааст. яъне аз ҳисоби бигем дигар ҳатто ба аллоҳ қасам мехӯранд, дигар боваршон намекунанд. мегӯянд не мисол, яъне эътибор надорад дигар. аз ҳисоби ана ҳамин гӯем ҳамин қасамҳоро ки зиёд кардему дар пӯшон дурӯғ гуфтем, ҳамиам эътиборша гум карда. ҳамчунон ин одамам дар мо ҳозир ҳамин қасами талоқ. ҳозир дигар ҳама тамом шида қасамш метаҳад. бугӯ ки занам 3 талоқ, баъд мақсад кортабуд мекунам.
накунед ин корро бародари азиз. яки ин бародарам то агар яъне ҳамон бародари хурди зан нагира, бародари калони зан гирифта наметавонад. бародари хурди зан мегира, баъд ин шарти талоқ айбайн меравад, баъд бародари калони зан гирифта метавонад. ва ило агар зан гирифт, занаш се талоқ мешавад. саволи дигар: бобоҷон, дар вақти қироати қуръон писарам дар дастам буд, нохост варақи қуръонро даронд. оё ман гунаҳгор шудам? бисёр ғамгинам. ин хоҳари мо вақте тиловати қуръон мекардааст, фарзандакаш дар дасташ, ба ногоҳ мақсад нофаҳмида варақи қуръона кӯдак да охир. не, иншоалло ин коре нест ки хоҳари азиз ё бародари азиз, ҳатто агар қироатам недарам хонаам ки бошад кӯдак биёяд, ин саволот дар ман бисёр шидааст. ручкара гирифта қуръона мисол шакиданд, қуръона даронданд, дар бораи қуръон об рехтанд. лекин бо ин азбаски ино мукаллаф нестанд, ино ақл ки надоранд, иншоалло шумо гунаҳгор намешед. лекин эҳтиёт кунед ки қуръона дар ҷое нагзоред ки ҳамон дасти кӯдакотон расад. қуръон аз вақт аз қадмон баланд мегузоштед. дар ҳолати ҳамон қироатам, дар ҳолати тиловатам ҳаракат кунед ки мақсад ба амтари бепарвои мисол роҳ натиҳед. вале иншоалло дар ин кор ягон гуноҳи шудагӣ нест. худо баракатон диҳад ки шумо мисол қуръон мехонед. устоҷон, дар бораи касби заргарӣ чӣ мегӯед? чунки як шахс гуфт ки пайғамбарамон ин се касбро маломат кардааст. оё ин дуруст аст? не, хоҳарои азиз ё бародарои азиз, ана ҳеҷ вақт пайғамбари нозанин он касбе ки дар уҷа ту мақсад ризқарӯзӣ ба даст меорӣ, як касби ҳалол, заргарӣ, яъне ин ягон ҷои гуноҳш нест. дар инҷа ягон коре анҷом намешавад ки гӯем ки дар ягон ёрдами гуноҳ бошад. як касби ҳалоли тозаи покиза. ҳеҷ гоҳ пайғамбар касби заргарӣ аст. шумо вақте савола менависед, ҳамон одамое ки шуморо манъ мекунанд, шумо ҳамон оятай, ҳадисай ё мисол аз куҷо ҳамоно гуфтанд, шумо адреси ҳамонро биёред бинависед, баъдан ман гӯем барои шумо ки мисол ҳамин сухани овардаги ҳамон то чӣ андоза ҳақиқат дорад ё на. лекин ҳозирада ҳечи боқӣ надорад. дурустай. дигар суоле ки дар инҷо омадааст, гуфтааст ҳамин зан чорвора забҳ карда метавонад? метавонад. агар кадом модари мо мурғай, бузай, гусфандай, говай, яъне агар ҳамун ғайрата бигем ё ҳамун қуввата дошта бошад, забҳи мисол чорво барои занам дурустай, барои мардам дурустай, барои занам дурустай. баъзе ҳамун хурофотҳои пешина буд ки барои он ки зан мақсад мола забҳ куна бояд ки фалон чизҳоро мисол бо худ бигира. ҳечи дар кор нест. ҳамун чӣ хеле ки ҳамин мардҳо кор дар даст мегиранд, дасту пои мола мебанданд, рӯ ба қибла мекунанд ва бисмиллоҳ гуфтаву ҳамун кор дар ҳалқаш медавонанд. шумо ҳам метавонед ҳамин корро анҷом диҳед. агар ай дастон меомадагӣ бошад, ҳечи боке надорад. дурустай, хоҳару азиз?